бародаро, пеш аз сар кардани видео мехостам ба касое ки рэп гӯш мекунанд ва мухлиси рэп мебошанд, метавонед шумо ба канали DILNOZ MEDIA обуна шуда ҳар рӯз рэпҳои нави тоҷикиро гӯш кунед. барои ин дар ҷойи поиск менависем DILNOZ MEDIA ва поиск метиҳем ва канале ки якум буромад медароед, обуна мешед ва метавонед ҳар рӯз рэпҳои нави тоҷикиро гӯш кунед. ман ссылкаи ҳамин каналро дар таги видео мемонам. ҳатман даромада обуна шавед. салом алайкум бародаро, номи ман Ҷурабек ва ин канали Чӣ гап мебошад. дар имрӯза видео барои шумо ман нишон медиҳам ки бе интернет видеоҳое ки дар YouTube ҳастаи чӣ хел тамошо кардан дар вақте ки дар шумо интернет нестай. мисол метавонед шумо видеоҳое ки дар YouTube ҳастай бе интернет тамошо кунед. барои ин мо медароем программаи YouTube ва видеоҳое ки мисол дар шумо маъқул ҳастай, мисол вақте ки шумо интернет дорен мехоҳем ки ҳамуна скачат карамонен вақтои бе интернетида тамошо кунем. барои ин мо медароем ҳамун видеое ки мисол шумода дар кора, шумо метавонед киноай, консерт ё ягон прикол, чизе ки шумода маъқулай, ҳамуна интихоб мекунем. баъде ки интихоб кардем, инами поёнда баъди поделитсия бинен сохранит ҳастай. инамин функсия меҷиқен. ҳозир ман дар Тоҷикистон ҳастам. ай ҷиҳати интернет камтар проблема. барои ҳамин скачат карда мешаду мегабайти ман камтар аст. барои ҳамин шумо ҳамин кнопкае ки сохранит ҳастай, ҳамина меҷиқен. ин дар памяти телефон сохранит намешад. ин дар памяти ҳамин YouTube сохранит мешад ва ягон памяти телефони шумоя намегирад. памяти YouTube сохранит мешад. баъд шумо метавонед вақтое ки мисол интернет надорен тамошо кунем ҳамун видеоҳое ки шумо сохранит карагӣ будем. ҳозир ман якчанд видео сохранит карагӣ. ҳозир ман интернетамам мекушам. аку видеоҳое ки сохранит карагӣ ман бе интернет тамошо кара метавонам. мисол гирем инами мана интернет надорам. мана бе интернет метавонем тамошо кунем. 45 минута вақти интернет доштагӣ будам, ҳамина скачат карагӣ будам, сохранит карагӣ будам. тоист баъд иқа вақти зиёда намегирад, мобайни 10, 15 ё 20 секунда сохранит кара мегирад. метавонед шумо вақтои бе интернетда, яъне ки вақтое ки интернет надорен тамошо кунед. мисол киноай, консерт ё ягон клипи маъқулӣ, чизе ки шумода маъқулай. ина бе проблема кор мекунад. бе проблема кор мекунад. шумоям метавонед бародаро ҳамихел видеоҳое сохранит кара тамошо кунед. бо ҳамин видеои мо ба охир расид. агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ай пеш видеоҳои хеле аҷоиб ҳастай. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр.